Ассалому алейкум дӯстон, рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Мисли ҳар вақта қадди шумо авиакассаи Real Avia. Дӯстони азиз, авиакассаи Real Avia зиёда 2 сол мешавад ки дар шаҳри Москва фаъолият мекунад ва айни ҳол бошад адресҳои мо шаҳри Москва, метро Бутурский, 4-ум хат, торговый центр Зелёний. Ва аснои бардорон нархи билетҳоро ҳамаша дар телеграм-канали Realfon Москва мебинанд ва поли нарх навора ҳамҷо дида аймо заказ мекунанд. Шумо метавонед ки будуред дар ин телеграм-канал гузашта обуна шавед ва нарх навои билетҳоро бемалол ба хабар шавем. Ва агар ки мисол шумо дар нарх наво дуруст омад, метавонед ки дар рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед ва албатта авиакассир шумо дар билетона навишта метиҳад. Графики кори авиакассаи Real Avia ай 10 саҳар то 10 бегар давом мекунад ва ҳамарӯза дар ҷои корш ҳастанд. Метавонед ки ба адреси биёед ёки дар дигар шаҳру ноҳияҳои Россия бошед ёки дар Тоҷикистон бошед, метавонед ки дар WhatsApp-ҳои рақами яъне 925 371 0388 ҳамин номераи WhatsApp-и авиакасса аст. Метавонед ки муроҷиат кунед ва албатта чӣ кор мекунад? Билетҳои шуморо ба нархи дастрас навишта метиҳад. Ва бисёре аз бардор савол метиҳанд ки барои чӣ нарх навои билетҳои шумо авиаселс фарқ мекунад. Бардори азиз, як чизи дигара ба инобат бигирем ки дар авиаселс масалан ҳар одаме ки мисол доступ дорад ёки метавонад ки масалан ИП қати метавонад ки авиакасса кушода ҳамҷо кор кунад. Масъалаи страховкаш иҷа камтар фарқ мекунад. Мисол мо ҳар як билете ки айноми авиакассаи мо яъне ки айноми Real Avia харидорӣ мекунем, ҳар як айно масалан ба қайд гирифта мешавад ва страховкаи худша дорад. Масалан ягон проблема шид, ягон мушкили қати рӯбарӯ шуден, авиакассаи Real Avia худо хоҳад ҳал мекунад. Дӯстони азиз, авиакасса кори шуморо чӣ хел осон мекунад. Вақте ки шумо Real Avia омада билета харидорӣ мекунед, ин одам шумо полни вақти регистратсия кадом аэропорт чӣ хел аст чӣ хел нест ва агар ки раҳ надонед шумо да роҳбаладӣ мекунад то вақти парвозтона худо хоҳад. Ҳамин то регистратсия гузаштанатон. Дӯстони азиз, баъд ин авиакассира мисол ягон савол дошта бошед, метавонед ки дар рақамҳои экрандаги муроҷиат кунед. Ми авиакассада метавонад шумо да билетотона навишта диҳад ва ягон савол нисбати масалан барои кӯдако чӣ хеланд, барои калонсол чӣ хеланд, ҳамаша пурратар авиакассир ҷавоб метиҳад. Агар ягон фикри ақидаи дигар дошта бошед ёки ягон контентҳои дига хеле дар ҳамин канали Real Avia аймо интизор бошед, метавонед ки дар комментарияи ҳамин видео нависед, ҳатман мо шумо да ҷавоб медиҳем. Раҳмат барои видеоро тамошо кардагитон. Дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро ёдтон набуроред. Саломат бошед, то дидор.